ассалому алайкум бародарон ва тамошобинои азиз, ман шуморо хушомадед мегӯям ба канали шахсии ман дар соҳаи IT ва барномасозӣ. Хуб, дар ин мавзӯи имрӯза, яъне дар видеои имрӯза мо гап мезанем дар бораи искусствени интеллект, яъне искусствени интеллект метавонад ҷойи барномасоза гирад ё ки не. Вақтҳои охир дар интернет ё ин ки умуман бисёр нафаро барои ман менависанд ки тамом барномасозон дигар дар кор нестанд. Искусствени интеллект, масалан ChatGPT метавонад ба ҷои барномасоз дилхоҳ барномаро созад, дигар барномасозон дар кор нестанд. Хуб, дар видеои имрӯза ман мефаҳмонам ChatGPT чӣ хел регистратсия кардан дар кор аст, чӣ хел истифода бурдан дар кор аст, умуман кадом қоидаҳоро донистан дар кор аст ки барои натиҷаи бештар гирифтан. Хуб, анакнун ChatGPT-ро гирем. Асосан худи ChatGPT-ро сохтагӣ ҳастанд барномасозон. Яъне ChatGPT просто так бе ёрии ягон инсон ягон вазифаро иҷро карда наметавонад. беҳад маълумотҳои бисёр чоп мекунад ё ки беҳад маълумотҳои бисёр барои дилхоҳ барномасоз, умуман дилхоҳ инсон ёфта медиҳад, лекин ин маънои оне надорад ки вай ба ҷои барномасоз ё ки ба ҷои дилхоҳ инсон ҳамаи корро карда метавонад. Ман то хол VPN қати кор мекунам, ChatGPT қати намедонам дар Тоҷикистон кор мекунад ё ки не дани врема, лекин ман бисёр интернета, Инстаграма шунида будам ки ChatGPT дар интернет дар Тоҷикистон низ кор мекунад. Имрӯз якбора мебинем ки дар Тоҷикистон бе VPN кор мекунад ё ки не, ва чӣ хел регистратсия кардан, чӣ хел кор кардан ман 100% мефаҳмам. Айни ҳол ChatGPT ман номери Германия қати ҳаст, ман Франсия qa нешитагӣ ҳастам. Мебинем ки кор кунад агар беҳтар як навигарӣ барои морам низ як навигарӣ аз ChatGPT дар Тоҷикистон бе VPN кор кунад. Хуб, ворид мешавем ба сайти OpenAI. Ман дар сайфаи худам бинам. Закрыть другие вкладки. OpenAI.com ворид мешавем. дар инҷа ҳамаш подробно фаҳмондагӣ ҳаст. Мисол чо кардан дар кор, чӣ хел регистратсия кардан дар кор ҳаст. Вақтое ки ман регистратсия карда будам, где-то 1-2 сол пеш буд, на самом деле кор намекард, на дар Тоҷикистон, на дар Россия. Ман дар Россия регистратсия карда будам, номерои Германия қати регистратсия карда будам. ҳозир мебинем ки номерои тоҷикӣ қати мешавад регистратсия кардан ё ки не. хуб, логин дорад. Логин ворид мешавем як бор. платформа OpenAI. То имрӯза ки ман где-то 2 сол, 1 сол боз истифода бурсодиам, ина беҳтарин помощник ҳаст барои ман, лекин ман то имрӯза фикр кардаги нестам ки ҳамин ҷои мана ё ки ҷои дилхоҳ барномасоз гирифта метавонад ё ки не. Хуб, ин аккаунт шахсии ман аст, дани врема барои ман ин дар кор нест. Ман регистратсия мекунам якбора, мебинем ки дар Тоҷикистон бе VPN кор мекунад ё ки не. хуб, ман емайл адрес кусода, емайл адреса менависам ман. хуб, ин емайл адресам аллакай ҳаст. бед дигар емайл адреса мебинем. хуб, як дақиқа. Парол гуфтодааст, паролама менависам. хуб, ҳамаи қоидаҳои шахти мутобиқат кард. Continue пахш мекунем. қай сохранить парол. Мебинем ки чӣ пешниҳод кард барои мо. Неокне чӣ усе OpenAI service and not available in your country. Яъне ChatGPT дар давлати шумо кор намекунад. мумкин местоположение ман ҳоли амани Россия бошад, мумкин дар Тоҷикистон кор кунад, мумкин не. Ман ягон чӣ гуфтан наметавонам конкретно. барое ки ман дар Россия бисёр гаштагӣ ҳастам, дани врема дар Тоҷикистон ҳастам, лекин настройкаи браузери ман, настройкаи дигар чиём, ҳамаш местоположение Россия туғри кардагӣ аст. аз ҳамин ҳисоб мумкин гуфтода бошад ки дар давлати шумо кор намекунад, ки дар ҳақиқат ман бовар дорам дар Россия дани врема кор намекунад. аз баъзе сабабҳои ҷангое ки ҳастанд, аз ҳамин сабабҳо ба фикрам кор намекунад. хуб, ман ози VPN-а пайваст мекунам, VPN қати ворид мешавам. умуман ман ворид шудагӣ дорам, як бор мебинем ки кор мекунад ё ки не. ChatGPT агар кор кунад бе VPN, хуб, кор накунад. вақте ки Тоҷикистон омадам, ман бе VPN кор мекардам, лекин процесс регистратсияш ҳатман VPN дар кор аст. ман чӣ хел регистрация кор кард 100%. агар шумо браузертон ё ки умуман
مثل فلژن تا تاجیکستان باشد، یگان بار از تاجیکستان بیرون نبرانده باشد، مثل فلژن را عوض نکرده باشد از نصرای براوزر، ممکن کار کند ممکن کار نکند، این خدا میدونه. یا با پاپروویت کنید، ضرر نمیکنید. خب خلاص این آینه چت جی پی تی هست، یعنی در عموم چت جی پی تی همین خیلی است. من زبانش زبان روسی مونده هستم، اساسا بهتر میشد که شما با زبان انگلیسی گفتگو کنید. با زبان انگلیسی که به زبان مادری خودش هست، یعنی ردنای زبان خودش هست، با زبان انگلیسی به حد معلومات‌های بسیارتر پیشنهاد میکند. عموما من با زبان روسی با زبان انگلیسی میکنم، زبان تاجیکی را میفهمد 100% کار میکند، لیکن پریودنده مثلا پریودنده کمتر بیزه پریود میکند، کلمه ها جمله بندی ها خطا هستند. از همین سبب یا با زبان روسی یا با زبان انگلیسی گفتگو کنید. اکنون میبینیم که در حقیقت همین چت جی پی تی میتواند جای برنامه ساز گیرد یا که نه. ما میپرسیم چت جی پی تی را یکم برنامه ساز، مثلا اینستاگرام ساخته برای ما، میبینیم که اینستاگرام ساخته میتواند یا که نه. خب من مینویسم های اینستاگرام. نگاه کنید، اسکوستوین اینتلکت یعنی چت جی پی تی همه خیلی با قوت ساخته شدگی است که میفهمه این ابیشنی چی است، میفهمد کلمه های خطاگی ناخطاگی من بسیاری جاها خطا نوشته هستم، لیکن برزم خطا نوشتنم هم خطاگی من اسپراویت کرده و رزولتات چوب کردگی هست. یک بار اینو میبینیم که این با زبان انگلیسی به فکر من 50% آدمایی که در کانال من شرکت هستن زبان روسی را میدونن، لیکن باشد اگر 10%ش انگلیسی میدونه تمام بید بهترش با زبان روسی گپ زنیم قطعش برای همه فهمو شود و میفهمیم که چی اتویت میتید چت جی پی تی در عوض. خب می نویسیم با زبان روسی ساز خب من گفتم که در برنامه اندروید استودیو برای من اینستاگرام ساخته ته. کسایی که نمیدونید اندروید استودیو این یک پلتفرم برای ساختن برنامه برای تلفن های اندروید. یک بار میبینیم که چت جی پی تی برای ما چی پیشنهاد میکنه در جواب. خب نگاه خودش گفته که извините, но я не могу выполнить такой запрос. Создание аккаунта в социальной сети. Даже аккаунта сохта наметунад. Нигок чего, если у вас есть конкретные вопросы, создать аккаунт. این نفهمه جواب سوال دادگی منه بهت بهتر نخسر میفهمونیمش، سوال ساده تر کرده میفهمونیمش. خب я хочу создать свой программа. Например, خوب خطا را نویسید که خطاگیر خودش اسپراویت میکند، یگان خیلی جایی ویش نیست. میفهمیم که ساخته میتوند یا کنید. نگاه کنید چی усада. Создание приложения вроде Instagram требуется значительный навык в программировании. دیدید چی усада. Значит همین навыка خودی برنامه خودی چت جی پی تی ندارد یا اینکه دارد در عموم همش استفاده برده نتونسته است. برای همین گفته که بعضی نویکا در کار هست. گفته در اینجا زبان جاوا یا که زبان کوتلین حتما دونستان در کار با اندروید استودیو کار کرده تونستن در کار. نگاه کنید. Обратите внимание, что создание приложения подобного уровня сложности требует времени, усилия и опыт в программировании. Так что این نگفته که من میتونم یا اینکه یگان کسی چه ساخته میتونم نگفته وقت در کار میگود و تجربه برنامه سازی در کار است میگود. Значит все равно برنامه ساز در کار است. خب دیگه در اینجا گفته بعضی ها را گفته اسکایلایت در کار، فایربیس در کار است. بنابراین چیو قطعی ایده قطعی کار کردن در کار، اندروید استودیو قطعی شناس بودنتون در کار است. گفته فهم و سود است. در عموم خلاص اگر هم خیلی فهمیم
Android ChatGPT метавонад як помощник шавад, яъне як ёрдамчӣ барои дилхоҳнавар шавад, на танҳо барои барномасоз. Аз сабабе ки канали ман танҳо дар бораи барномасозӣ ҳаст, ман ҳами хел фаҳмонданам дар кор аст ки ё ки умуман мефаҳмонам ки ChatGPT беҳтарин помощник барои барномасоз аст. мисол шумо мисол Instagram сохтанӣ ҳастед, аз сабабе ки ChatGPT сохта наметавонад, ин маънои оне надорад ки шумо сохта наметавонед ҳамин Instagram. мисол дар Instagram агар бинем action bar ҳаст, мисол пост ҳаст, лайк мондан ҳаст, ба дигарон фиристодан ҳаст ё ки SMS ҳаст, агар шумо қисм ба қисм гӯед ҳамин чиёра, ChatGPT сохта метавонад. мисол лайк мондан дар кор аст через базаи Firebase. дар инҷа мегӯем ки ман real time database яъне Firebase истифода бурдем барои лайк мондан, ту барои ман запрос навис. ин кода нависта метиҳад, запроса нависта метиҳад. нигоҳ кунед, мисол мегӯемаш ки якумин барномаи барои дар Android Studio соз, мисол Hello World. бинем ку сохта метавонад ё ки барномаҳои оддитарина. ку мебинем месозад ё ки не. Лекин беҳтарин чие ма то имрӯза истифода бурсодия мана уже коднависирам сар кард. Метавонад беҳад кодҳои хуб нависад. Ман асосан ҳангоми ошибкара исправит кардан, ман ягон дидагӣ ҳастам, як сол зиёд шуд истифода бурсодиям, баъзе чиёра хато мекунад, точно намебарад, лекин 90-95% точно мебарад чи ошибка аст. ман дар рӯи гуфтагӣ ҳамин дар рӯи совете ки ҳамин додагӣ ҳаст иҷро кардагиам 100% ошибка ман ёфтагӣ ҳастам. нигоҳ кунед, дар инҷа ҳама чиша гуфтаода дар дохили on create гуфта text view, find view by id қати text чамеёви set text hello world 100% ҳама хел аст. на самом деле якумин барнома ҳама хел навишта мешавад. просто ҳамин чиёе ки ChatGPT метиҳад бояд истифода бурда тонед. яъне дилхоҳ одаме ки метавонад ChatGPT қати кор кунад ё ки барномасозиро бо ёрии искусствени интеллект ёд гирад, бояд дар аввал ягон чиро донад. ман нигоҳ кунед, агар ин кода пешниҳод кард, лекин ман агар ягон хел навик яъне дониши барномасозӣ надошта бошам, ҳамин кода гирифта истифода бурда наметавонам. ин кода гирифта дар Android Studio мондан дар кор, чуқи запустит кардан дар кор, ҳамин чиро дидан дар кор аст. биёед дар соҳаи веб барномасозӣ ягон саволаш метем, мебинем ку ҷавоб дода метавонад ё ки не. ҳангоми кор кардан бо ChatGPT шумо метавонед ҳар як саволе ки медиҳед дар ягон акнои навте, яъне ки дар ягон чати навте, дар инҷа new chat ҳаст. ҳангоми new chat-а пахш кардан як чати нав пайдо мешавад. нигоҳ кунед, ман дар инҷа як чат кушодагӣ ҳастам танҳо барои ошибкаро дар соҳаи Android разработки ёфтан. дар инҷа танҳо ман саволҳоеро метиҳам ки Android Studio ягон хатогӣ метиҳад ё ягон ҷо проект кор намекунад ё ягон савол оид ба барномасозӣ дар соҳаи Android разработчик шавад. агар ман дар ин акно поиск метиҳам, дар время аз ҳисобе ки интернети ман камтар суста аст, историяи мана загрузид кардан наметавонад. натонистод аз история загрузид кардан, лекин ман дар инҷа бисёр саволҳо додагӣ ҳастам ва бисёр ҷавобҳоро шунидагӣ ҳастам. хуб биёед дар соҳаи веб барномасозӣ ягон саволаш метиҳем. например мегӯемаш ки қисми header сайта соз. нигоҳ кунед, менависем ки шута интернети ман пададид кард аст. хуб як бор мебинам ки ҷавоб метиҳад ё ки не. ман гуфтагӣ ҳастам ки қисми header сайта соз мана усое ки дар ҳақиқат ман метавонам ёрдам кардан ва кода нависта истодааст 100%. агар мо ҳамина копиро алставид кунем, дар ҳақиқат қисми header сайт сохта шудагӣ ҳаст. биё як бор копиро алставид мекунем. нигоҳ кунед, агар шумо дар соҳаи веб барномасозиро умуман дониш надошта бошед, ҳамин коди пешниҳод кардагӣ ина истифода бурдан наметавонед. барои хотири коди пешниҳод кардагӣ ина истифода бурдан ҳадди ақал
шумо бояд HTML CSS хати шинос бошед. хоб биёед я бо ҳамина копировать мекунем кодаша. дар рабочий стол ман як файли HTML месозам. хоб мана list document менависам мисол index нуқта HTML. касоне ки бо веб барномасозӣ шинос ҳастед аллакай медонед ман чӣ сохтагӣ ҳастам. касоне ки шинос нестед дарсҳои пештарро бинед аллакай ман фаҳмондагӣ ҳастам ё ин ки дар телеграм ё ватсап нависед ман мефаҳмонам. курсҳои ман ҳастанд. хуб виставид мекунем кодаша дар редактори матнӣ Visual Studio Code. баъди виставид кардан сахранид мекунем ва мекушоем ҳамин файла. мебинем ки қисми header сохтагӣ ҳаст ё ки не. ман хеле дисои 100% сохтагӣ ҳаст. танҳо CSS хати туғрӣ кардан дар кор элементҳоро дар ҳақиқат мисол дар дил хоҳсад логотипаш ҳаст. хуб сет 4-5 та меню ҳаст. инҷа ҳам сохтагӣ ҳаст. менюи главни ҳаст, менюи онас ҳаст, услуги ҳаст, контакти ҳаст. хулас ба ChatGPT ё ки умуман искусственный интеллект беҳад бисёр шудааст дар время ба монанди ChatGPT беҳтарин помощник барои дилхоҳнафар аниқтараш барои барномасоз шуда метавонад. дилхоҳ қисми сайт ё ки қисми барномаи шумо ки ҳангоми кор накардан шумо ҳамун кода даже ҳамаи кода копировать карда дар ин акно барои ChatGPT агар фиристед вай коди шуморо анализ карда дида мебарояд ки дар куҷо хатогӣ ҳаст ва ҳангоми хатогиро ёфтан барои шумо ягон решениша сразу пешниҳод мекунад. мисол мегӯяд ки шумо ин кора кунед ё ки ин кора кунед коди шумо кор мекунад. даже точно мегӯяд ки дар кадом қисми код хатогӣ ҳаст. ман ChatGPT-ро беҳад бисёр истифода мебарам. тавсия метиҳам ки истифода баред как помощник. нигоҳ кунед ана ман дар инҷа история мара загрузид кард. фаҳмондагӣ ҳастам. нигоҳ кунед ман ошибкаро аввал барои ин пешниҳод кардам. барномаи ман ошибка дода буд дар инҷа. ҳамин ошибкае ки буд кода копировать карда виставид кардам дар инҷа. дар инҷа гуфтаде нигоҳ кунед ошибка no pointer exception происходит ваш активност book view. дар ҳақиқат дар book view ман ошибка буд в строке 146 даже мегӯяд дар кадом қатор хатогӣ ҳаст. нигоҳ кунед as file дар ҳақиқат ман ҳамин корро дирӯз кардам. ҳамин хел хатогӣ буд. мисол барнома ошибка дод ман надонистам ки дар куҷои қисми коди ман хатогӣ ҳаст. кода 100% копировать карда дар ChatGPT роӣ кардам ва просто танг мефаҳмонадаш ки бин ҳамин чира коди ман хатогӣ дошта дар куҷои коди ман ошибка ҳаст ва ошибкаро агар имконият бошад пешниҳод кун. вай дида мебарояд чихелек дар инҷа дисодед гуфтагӣ дар қатори 146 дар activity book view хатогӣ ҳаст ва дар инҷа решениша гуфтагӣ нигоҳ кунед вот код который приводит к ошибке. ягон намунаи кода кардагӣ аст ки ошибка достодааст ва поёнанда чикор кардан дар куҷои кода изменид карда дар кор аст ки штоби ҳамин 100% кор кунад. анакун ҳангоми бо ChatGPT гуфтугӯ кардан беҳтараш баъзе қоида ва қонунҳоша риоя кунед. анакун қоидаи қонун қоидаҳо ҳатмӣ нестанд. чихеле хоҳед гап задед и просто искусственный интеллект аст ҷавоб метиҳад барои шумо. лекин бисёр саволҳое ҳастанд бо монанди незаконӣ яъне ғайриқонунӣ саволҳоем аст чандборо додагӣ ҳастанд барои проверка кардани задани худи ChatGPT ҷавоб наметиҳад. просто бубахшед ман ба ин саволҳо ҷавоб додан наметавонам мегӯяд тамом дигар ягон ответ лишний ё ягон чӣ надорад. хуб дар бораи ChatGPT дигар хай ягон чӣ гуфтанӣ нестам. процесс регистратсияша дидед чӣ хел мешавад. просто сайти OpenAI медроед логин дорад. логина пахш мекунед. хоҳед через Google хоҳед через почта ва паролатон регистратсия мекунед. агар дар рафти регистратсия ягон хатогӣ шуд ягон камбудӣ шуд ҳатман нависед ман дополнительный фаҳмонда метиҳам. ё ин ки агар дар ҳақиқат номери тоҷики хати кор накунад дар тоҷикистон кор накунад лекин ман BVPN кор кардам дани время кор касода BVPN бояд ани шумо кор кунад чиба ки ман местоположением точно ани Россия ҳаст проверка накардам последнее время ани куҷо ҳаст. хуб як бор мебинед кор кунад агар хуб номери тоҷики хати кор накунад нависед ман ҳатман мефаҳмонам ки чӣ хел номери дигар давлат номери Америка номери Германия ё ки номери Туркия номери дигар давлат хати регистратсия кардан дар ҳақиқат дар интернет ҳаст сайтое ки номер аренда метиҳанд. 1 соат любой номер аренда мегиред регистратсия мекунед кода мегиред регистратсия мекунед тамом номер боз мебаровад пай кори худаш. ман ҳамон хел карда будам номер аренда гирифта будам 1 соата через ҳамон номер
регистрация карда будам, бо беҳтар мешуд агар ягон шиностон дар Америка ё ки дар Германия дар ягон давлате ки ChatGPT кор мекунад бошад ва бо номерои ҳамон одамо регистрация кунед. хелаш бо беҳтар мешавад. хуб, ҳозираш ҳамин дар бораи ChatGPT. агар бо ягон навоварӣ шавад ё ки ягон идея дошта бошед дар комментария нависед. ман худо хоҳад ҳатман ҳар як комментарияи шуморо ба назар мегирам ва дар асоси комментарияҳои шумо нависагид дар оянда видеои навбатиро сабт мекунам. шумо гӯед ман дар бораи чӣ видео запс кунам, боз дар бораи видеоурокҳо, дар бораи дарсҳои барномасозӣ ё ин ки ягон соҳаи барномасозиро фаҳмондатиям, чӣ хел аз нор барномасоз шудан фаҳмондатиям. нависед, худо хоҳад. ман аз комментарияҳои шумо нигоҳ карда, аз опити, яъне аз таҷрибаи худам гирифта ҳатман фаҳмонда медиҳам. ҳозираш хайр, то видеоҳои оянда подписатсия кунед, зангуларо пахш кунед, то аз видеоҳои оянда бохабар бошед.